падару модарои азиз, замоне ки худ пои равон дорен, тани солим дорен, таъриф аз фарзанд накунед. ҳамон вақт фарзандам мефаҳме ки рӯи ҷога бистарӣ ҳастӣ ё ки бар фалаҷ ё ки бемории доимӣ ҳастӣ. баъд фарзандам мефаҳмӣ. 2 рӯзам нагузаштааст. як ҳамкасби ман хонаи як нафар меравад, як хонаи 2 ошона ба дабдаба гуфти гапҳо. ҳамаи шароита дорад, аммо як падари бемор доштааст. мегӯяд доктор намешавем падари мара ё ба хонаи ҳамун беморони рӯҳӣ ё ин ки ба хонаи ҳамун пиронсолон барем. барои чӣ? ба чӣ хотир? мо дар шикаммон намехӯрем, мо намепӯшем. Ба чӣ хотир? Ба хотири шумо. шахсоне ки ҳоли падар нашиден, хоҳаро ва додарои азиз, мо имрӯз ба хотири шумо зиндагӣ мекунем, аммо шумо чӣ ба хотири мо зиндагӣ намекунед? падар модарони шумо дар Федератсияи Русия ба хотири шумо зиндагӣ мекунанд, имрӯз барои чӣ шумо ба хотири мо зиндагӣ намекунед? ба чӣ хотир? ҳамин саволи барои ҳамаи мо мешавад ки ба чӣ хотир? оё дар сари пирӣ ҷои мо хонаи бекасону хонаи пиронсолону ҳамун ҷои маъюбхонаву ҷои беморони рӯҳӣ ва ҳамуҷа аст? ту тоқати нигоҳу бину кардани падара надорӣ? ту ки фарзанди ӯ ҳастӣ, фарзанди як каси дига падару модаратро нигоҳ мекунад? ту ғайрати нигоҳу бин кардани падару модара надорӣ? як кас падару модаратро нигоҳ мекунад? падару модарон ба ҳамин хотир дар солимитон фарзандотонам баҳонатен, чунки шумо худ ки ба пой ҳастен, худтонам мекашен ба ҳар ки ҷое барен, аз худтон ва аз худо миннатдор бошен. ҳамиде аввалин дараҷае ки мекунед, шумо бемор шудем ба хотири бистари доимӣ нашидантон, ҳамеша ба пеши табибон бирен, аз аҳволи саломатии худтон ташхис супорен. вақте ки шумо бистари беморӣ мешем бо фалаҷ ва дигар беморо, баъд мефаҳмед ки фарзанд чӣ аст. ба худо бовар ки ман аз таҷрибаи кории худам мегӯм, аз пеши худам намегӯм. ман шахсан аз худам мегӯм. ман донишҷӯ ҳастам, айни ҳол 32 фарзанд дорам. ман абед намекунам ки ба ҳамун 10 сомон 20 сомоне ки абед мекунам, қати фарзандам мехӯрам. ба хотири ки? Ба хотири фарзандам. мара ҳамкурсон мегӯянд ка намерем абед кунем, мегӯм хонаи ман қарибтара меравам, абед мекунам, мегӯм меом, мерам дар зери як дарахт мешинам, вақти дарс шид бо мехезам мерам, мегӯянд абед кардӣ, мегӯм ҳо. ба хотири ки? Ба хотири ҳамин 2 фарзанд. оё ҷавоби ҳамин қадар хизматҳо, ҷавоби ҳамин қадар арзишҳое ки мо барои шумо кардем ҳамин аст? худо нигаҳбони шумо шавад, худо ҳидоятон кунад. боқӣ дар амони худо.